Бародаро, каравани дига ки и кадом соли, ака? 93, 15 000 гуфтесем, боз агар чиши боша, хардор боша, бо гап мезанем телефон. Газ, бензин загия? Холи бензин. Бензин. Тоқа бензин, нав мотор кардагим, документошам яксолаи нав кардагим, ҳамаш хеле давия. Ягон хел камбудӣ надора? Надора, вообще надора, фақат ам бензин хати гашта. Ягон чи боша, хардор боша. Баъд документ дора? Документаш яксолаи нав документ кардагим. Яксола документ дора. Ягон ҷои хеле задагӣ ё ки пусидагӣ ҳам надора? Ягон ҷо пусидагӣ надора. Хайна, бародароз, мо салоншан ям мегирем. Айна салонаш, салоншан бад нестай, бародаро. Айна бухтон бинем. Номерошам навая? Ҳамаш қоида, номерошам. Айна номероша. Хайна, бухтон ягон сухан дошта бошӣ, бугу, хай. Чӣ бугум? Каси харидорай, марамат, номеро та бугу, хай. 902 902 12 12 30 24. 30 24. Хай, бародарон, ҳамин номеро да занг бизанен. Ҳамин якам мардаки хубай. Хай, бо хатиш чақчақ мекунем. Хайна, бародарон, салонша бинен, салонаш бад нестай. Як моторшам бигирем. Агар ҳамиҷа мошин ёфтим, ҳамиҷа. Моторшам мемирад. Мотор чанд ирам? Як шаш? Як шаш простой. Баъд и чӣ дар дора, ки ягон хел камбудӣ надора? Камбудӣ ягон чӣ надора. Каринами нав одам гирифтам, саҳар омада нем молгузор. Аммо гуфтум, ҷа ждать кардам, да ҷа метро нашид, бо дамома мегирам, меирам. Мошин данғара я? Чор нафар овардадам, мора ждать. 15 000 гуфтестай, бо савдо мекунад. 15 та? Номроша бигӣ, ягонта телефон. Номрои нав, газ, бензин ҳар хати кор мекунад. Газ, бензин задагӣ. Документ чӣ баъд, ака, документ дора? Яксола уҷа дора. Яксола дора. Баъд расходаш чӣ хеле амира? Расходаш, ака, ман мерезим, аммо гир мегардам, намедонам чӣ. Чанд қай охир расход чанд қа мехӯрад? 10 та ба 90 та мегардам. Мегардам? 5 та ҳар хел, 85 та, вобастаи газ. И краска ҳаму заводской хчи, ака? Е, краскаш кадем. Ира нав кагена. Хайна, бародаро, состояниш бад нестай, чор баллон ҳамаш нави хушрӯай. Ай касои да маъқул шуда боша, ма номеро тамома, хай бигед, ман ҷа номеро тамом мемонам. 907 907 09 09 03 03 90. 90. Хай, бародаро, ман номро ҳамин якам мемонам, метавонем, хай, занг бизанем, бо қатъи чақчақ мекунам. Майли. Хайна, бародаро, каравани дига ки солиш 97-ай, газ, бензин задагиай, моторш як шашай, бародаро, краска заводской хчай. Хайна, бояд салоншано мебинем. Айна салонаш, бародаро, ҳама ҷош созе, бад нестай, ягон ҷой хеле задагиам надорам, ака. Ай, ягон ҷои чиам надоштай. Расходаш ба чӣ хеле, ака? Расход надорам, номерошам нава. Документ дора бад, ака? Ҳай, бародаро, яксола документ дора. Айна бо худтон бинед, ягон ҷои задагӣ ё ки пусидагӣ надора. Краска ҳамун заводской хча. Касое да ки агар ай мошин маъқул шида боша, боз ман номро якам мемон. Номератон чанд, ака? 988 28 28 46. А, 988 28 28 46. 28 28 46. Хай, бародаро, агар ай мошин ба шумо маъқул шида боша, метавонед, ман номерошам мемонам, хай, занг бизанен. Акам мардаки хубай, мошини ҳамин московскиай. Хай, маъқултон кишида боша, метавонен занг бизанед, чақчақ кунед. Зинда бошем, бародарон. О, хай, Ина салон шаг мегирем. Ина салонаш ҳама системаш кор мекунад, телевизор кор мекунад. Ина азор. Телевизорш ҳамаш ай кнопка кор мекунад. Салон на торпеда ҳама ҷобаҷо, на саморез дора, на чӣ дора. Рушникаш кор мекунад, скорсон ҳама ҷобаҷо. Тозагидан салон тоза ай хайна нигоҳ. Торпеда нигоҳ, ҳамонҷош кофтагӣ шуданӣ. Печка мешка кор мекунад. Коробка созай. Ходовоиш созай. Амортизаторша як шалиш кардем, граната алиш кардем, давта намекувам. Моторш хай, мотор созай, расход надорад. Газ, бензин заводӣ мешавад. Мошин авария нест, заводӣ сар, заводӣ нест. Ҳамин як ҷо ҷо кампан. Инам хаҷо додам, мошин састан шафиш. Балонош нормал. Документ дора? Документ 8 моҳ ина. То моҳи 8 моҳ дора. 8 август аст. 8 моҳ документ дорад. Баъд расходаш чӣ қадар мешавад? Расходи газ? Газ, бензин заге, ха? О, газ, бензин кор мекунад, расходи газаш ҳамун нормаша, ҳамун даҳташ мерези, 100та зиёд мегардем. Мегардем. Разна ҳамин то 110, 119, 120 заправкаи сол боша меравад. Дарани шаҳрда хай ҳамун 90, 100. Унҷа бо акче дар пупка як сусчи. Хайна бародаро, бо худтон бинен, мошин мошини хуб ай, бад нест, ягон чӣ надорад. Газ, бензин. Газ, бензин задагиай. Краскаи сафед, краскаи хчай. Краскаи родной хчай. Перекрашенный нест, краскаи сирха сафед мекунанд. Сирха мекунанд, на там нест. Магнитофонаш кор мекунад. Ҳамаш кор мекунад. Баъд ҳамин ҷои пургиришам бигӯен хай. Пургириш хай ҳамун инаш на ҳамин гуфтем ҳамин 8000 метр уҷат мисол давенс мекунад. Ҳамаш айчо снимани боша худш мекунад. Аш ровна. Барои ҳамҷа то 7.5 7-8 та кес намеш. Номеротонам бигӯен ман монам инҷа. 985 91 47. Майли ака. Ман номеротонам мемонам, хай боз занг кун мезанам. Худтон бо хушу чақчақ кунем, мегӯен ҳам хел бача ҳам хел омад, парто бо хучон мефаҳмам. Автоматашам 100% ай. Ганият мекунам меша. Не чи хай нами як мотор ҷазира оз яйни мотор шуист. Боз мешуиш борон намонда мо ҷазира меша. Номерошам навай, а? Номеро, а. Теҷи аю. Ертера алиш мекунам. Айна бародаро хачеё салон шудане. И чанд сум ака? 16000 ака, газ, бензин, як сола документ. 16000, а? Кадом солаи ба? 94. 94, а? О, харидор боша чақчам. Ҷои пулгирӣ чанд ай баъд? Баъд ака ҷои пулгирӣ. Не хай, чӣ хел? Мотор 1.6 простой. Мотор 1.6, а? Хайна бародаро, хачибеки дига ки солаш 94 гуфт, чанд гуфт, 94 ва фирм. Хай бародаро, ҳаст ҳастанш баъд нестай, номерош навай. Хай касоне ки харидор бошам, марҳамат метавонем, номеро ама мемонам, занг мезанем, худтон чақчақ кунед. Хайна бинем бо бародаро, тан ҳамиҷаш сидагӣ дошта, тамом дига хеле. Чанд сум шудӣ? 20 гуфтаст. 20та? Кадом солаи валӣ? 2004, а? Тақрибан 94. 94. 2004 надоранд. 94, а? Документаш бучидаги, тонировкаш 8 моҳ дига монда. То октябр. Кондиционерш кор мекунад? Кондиционер надорад. Надорад? 94 надорад. Надорад. Документ чи ба? Документ Надорам. Тонировкаш 8 моҳ. 8 моҳ То тонировка. октябр овард. 20 сумаш гуфтаст. Чанд мегаи? 20. Ком сола? 94. Айна бародарои ғариб. Садик солиш 94, тонировкаш 8 моҳа, 8 моҳа кагиай. 20 000 шунига, хай, бо савдо мекунад. Состояниш қадар бад нест.